сайри олам, нигоҳе ба мавзеъҳои таърихии ҷаҳон. сайри олам, назаре ба фарҳанг, тамаддун ва маданияти волои инсоният. сайри олам, тамошои манзараҳои дилфиреби сайёра. сайри олам, нигоҳе ба табиати афсункору мавзеъҳои ғайриоддӣ. сайри олам, муҳаббат, самимият ва дӯстиву рафоқат. сайри олам, назаре ба умқи таърихи башарият. ин ҳамаро дар барномаи сайри олам ҳар рӯзи душанбе бо меҳрона разоқзода аз радиои Тоҷикистон пазиро бошед. сайру сайёҳат барои мо имконият фароҳам меорад ки ба хазинаҳои ниҳонӣ ва манзараҳои нотакрори табиат даст ёбему ҳар қадам бо таърих ва фарҳангу анъанаҳои гуногун ошно гардем. дуруд сомеёни гиромӣ, барномаи сайри олам аст рӯи мавҷи радиои Тоҷикистон тақдими шумо. тавре медонед, дар ин барнома аз гӯшаҳои дурдастарини сайёра бо ҳам дидан менамоем. ва имрӯз ин пайроҳа моро сӯи мисри аҷиб, кишвари тамаддунҳои бостонӣ, биёбонҳои беохир ва фарҳанги нотакрор мебарад. миср сарзамини афсонавии фиръавнҳо, маъбадҳо, мумияҳо ва албатта ки пирамидаҳои азимҷуса мебошад. ҷумҳурии арабии миср дар шимолу шарқи қитъаи африқо ҷойгир буда, дар ғарб бо лубнон, дар ҷануб бо Судан, дар шимолу шарқ бо Исроил ва Фаластин ҳамсарҳад аст, дар шимол бо баҳри миёназамин ва дар шарқ бо баҳри Сурх ва халиҷи Ақаба иҳота шудааст. масоҳаташ 1,1,4,000 километри квадратӣ буда, пойтахташ шаҳри Қоҳира мебошад. мехоҳед аз асрори ниҳонии ин кишвар ва урфу одатҳои қадимаи мардуми он огаҳӣ пайдо намоед? пас ба бахши аввали барномаи мо таваҷҷӯҳ намоед. бахши маълумоти аҷиб. 95% мисрро биёбонҳо ташкил медиҳанд. шумораи аҳолии ин кишвар зиёда аз 101 миллион нафар аст ки бузургтарин кишвари арабӣ аз рӯи аҳолӣ ба шумор меравад. дар миср яке аз 7 мӯъҷизаи олам мавҷуд аст ва он ҳам бошад пирамидаи Хеопс аст. масоҳати умумии он 53000 метри мураббаъро ташкил медиҳад ки тақрибан ба 10 майдони футбол баробар аст. оё медонистед ки дар миср хонаҳои бесақф хело зиёданд? чаро? дар назари аввал ин хонаҳо нотамом ба назар мерасанд, аммо дар асл дар онҳо одамон зиндагӣ мекунанд. ин ба масъалаи андозбандӣ марбут аст. агар бино бом надошта бошад, он нотамом ҳисобида мешавад ва аз ин рӯ ба он андоз пардохт кардан лозим намеояд. кабутарҳо бори аввал барои интиқоли маълумот маҳз дар миср истифода шудаанд. баҳри Сурхи Миср тозатарин баҳри ҷаҳон ҳисобида мешавад. ин аз он сабаб аст ки ягон дарё ба он ҷорӣ намешавад ва он ифлос нест. ба ғайр аз баҳри Мурда дар Исроил, баҳри Сурх шӯртарин баҳри ҷаҳон шумурда мешавад. ороиши косметикиро аввалин маротиба мисриҳо ба вуҷуд оварданд. азбаски онро на барои ороиш, балки барои муҳофизат аз нури офтоб ихтироъ карданд, зинрӯ дар ин кишвар он на танҳо аз ҷониби занон, балки аз ҷониби мардон низ фаъолона истифода мешавад. тиб дар мисри қадим хело инкишоф ёфта буд, хусусан амалиётҳои ҷарроҳӣ. мувофиқи маълумотҳо, мисриён ҷарроҳии қалб, ҷарроҳии пластикӣ ва дигар ҷарроҳиҳои ниҳоят ҷиддиро бо муваффақият анҷом доданд. аввалин антибиотикҳо низ аз Миср омаданд, аммо истифодаи расмии онҳо танҳо дар ибтидои асри 20 оғоз ёфт. аввалин пулисҳо низ маҳз дар Миср ба фаъолият шурӯъ карданд ва тартиботи ҷамъиятиро нигоҳ медоштанд. умуман Мисри қадим ба таърих ва башарият чизҳои зиёде ҳадя намудааст, ба монанди ангуштаринҳои номзадӣ, васиятнома, шаҳодатномаи ақди никоҳ, мӯи сари сунъӣ, болиш, семент,
ва дигар бозёфтҳои муфид. Дарёи Нил пас аз дарёи Амазонка дарозтарин дарёи ҷаҳон маҳсуб меёбад. Он инчунин дарёи ягона дар тамоми Миср аст. Муҳаққиқон бар он андешаанд, ки аҳромҳои машҳури Мисрро на ғуломон, ки садҳо нафар аз тозиёнаи нозирони бераҳм кушта шуданд, балки ин коргарони бо таҷриба ва кордонон сохтаанд. Баландтарин манораи Миср дар шаҳри Қоҳира ҷойгир аст. Баландии он 187 метр мебошад, ки аз пирамидаи Хеопс 43 метр баландтар аст. Тахминан 5000 сол пеш аввалин либосҳо маҳз дар Миср пайдо шуданд. Алифбои Миср аз 700 иероглиф иборат буд. Дар Мисри қадим рӯзи таваллуд қайд карда намешавад. дар тӯли 22 сол Клеопатра маликаи ин давлат ҳисобида мешуд. Мисриҳо футболро хело зиёд дӯст медоранд. Анатомияи инсон дар Миср тавассути мумиёкунӣ омӯхта шудааст. Мисриёни қадим болиштҳои худро на аз пару пахта, балки аз санг пур мекарданд. футболбозони Миср 6 маротиба соҳиби ҷоми ҷаҳон гаштанд. Аҳромҳои Миср дар ибтидо бо ҳаксанги сафед пӯшонида шуда буданд. ҷои таваллуди папирус маводи махсуси хати Мисри қадим аст. Он аз нае сохта шуда буд, ки дар поёноби Нил мерӯяд. Дар таърих 18 зан бо номи Клеопатра мавҷуд буд, ки аксари онҳо маликаҳои Мисри қадим буданд. Тақвими Мисри қадим ба 3 фасл обёрӣ, кишт ва ҳосилғундорӣ асос ёфта буд ва ҳар як мавсим 4 моҳу 30 рӯзро дар бар мегирифт. Фиръавн Рамсези II беш аз 90 сол зиндагӣ карда 200 зан ва садҳо фарзанд доштааст. Мисриёни қадим мумиё кардани на фақат одамон, балки ҳайвонотро низ меомӯхтанд. Мисриёни қадим аввалин шуда дар ҷаҳон усулҳои табобат ва пешгирии бемории дандонҳоро кашф карданд. Китобхонаи машҳури Искандария маконе буд, ки дар он олимони машҳур Архимед, Аристотел, Птоломей ва Евклид таҳсил карданд. Сомеёни гиромӣ, ин буд чанд далелҳои ҷолиб аз бахши маълумоти аҷиб пешкаши шумо. бахши сайре дар сайёраи Замин. Пирамидаҳои Гиза. аҳромҳои Гиза сегонаи пирамидаҳои қадимии Миср мебошанд, ки дар соҳили ғарбии дарёи Нил дар шимоли кишвар ҷойгиранд. Пирамидаҳо ҷузъи муҳими фарҳанг ва мероси қадимаи Миср ҳастанд. Дар байни ин аҳромҳо пирамидаи бузурги Гиза, ки бо номи пирамидаи Хеопс ё Хуфу маъруф аст, яке аз иншооти барҷастатарин дар таърихи инсоният мебошад. Ин пирамидаи азим дар замони ҳукмронии Фиръавн Хуфу, подшоҳи дуюми сулолаи чоруми Миср сохта шуда, бо шукӯҳи меъморӣ ва аҳамияти таърихии худ машҳур аст. Дар ибтидо баландии пирамидаи Хеопс ба 147 метр мерасид, аммо эрозия ва аз байн бурдани сангҳои оҳангсанги сайқал ёфта, баландии онро то 137 метр коҳиш дод. Дарозии поя ва паҳлӯҳои пирамида ба 230 метр баробар аст. Барои бунёди ин мӯъҷизаи меъморӣ 2,3 миллион хишт, ки вазнашон 5,75 миллион тоннаро ташкил медод, интиқол ва бо диққат васл карда шуд. Аҳроми Хефр бошад дуввумин пирамидаи Гиза аст, ки баландии он ба 136 метр мерасад. Пирамидаи Менкаур яке аз 3 пирамидаҳои Гиза хурдтаринашон маҳсуб меёбад. Баландии он тақрибан 65 метр аст. Он барои Фиръавн Менкаур сохта шуда буд. Сохтумони пирамидаҳо тақрибан 2580 сол пеш аз замони мо оғоз ёфтанд. ҳангоми ба итмом расидани сохтумон, баландии пирамида ба 146 метр баробар буд, ки он баландтарин иншооти сунъӣ дар ҷаҳон то замони сохтумони бурҷи Эйфел дар соли 1889 маҳсуб буд. Пирамидаҳои бузурги Гиза на танҳо мӯъҷизаи меъморӣ, балки унсури муҳими мероси фарҳангӣ мебошанд, ки дар таърихи инсоният осори амиқ гузоштаанд. маъбади Карнак. Карнак яке аз барҷастатарин биноҳои Мисри қадим, инчунин аз бузургтарин маҷмаи динии ҷаҳон аст, ки дар соҳили шарқии Нил дар 2 километрии Луксор ҷойгир аст. Ин маъбад, ки ба худои Амун бахшида шудааст, зиёда аз 3000 солро дар бар мегирад. Сохтумони маъбади Карнак тақрибан 2000 сол пеш аз милод оғоз шуда, то асри 1 мелодӣ идома ёфтааст. Дар маъбади Карнак сутунҳои боҳашамат ва ҳайкалҳои азим мавҷуданд.
толори асосии маъбад, ки бо номи толори гипостил маъруф аст, дорои беш аз 130 сутуни 21 метр аст. сутунҳо бо нақшу нигори шево ва иероглифҳо оро дода шуданд, ки дар бораи расму оинҳои динӣ ва корнамоии фиръавнҳо нақл мекунанд. имрӯз маъбади Карнак яке аз ёдгориҳои асосии тарихӣ ва дуввумин ҷозибаи сертамошобинтарин дар Миср пас аз пирамидаҳои маъруфи Гиза мебошад. Он макони мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО аст ва миллионҳо сайёҳро аз тамоми ҷаҳон ҷалб мекунад. бузургӣ, сохтори мураккаб ва аҳамияти беназири тарихии он маъбадро ба яке аз муҳимтарин мероси башарият табдил дода, гузаштаро бо имрӯз мепайвандад. ҳар як қадаме ки тавассути долонҳои зеризаминӣ ва ҳавлии васеъи он мегузорем, фазоро аз таърих пур карда, дар бораи бузургӣ ва асрори тамаддунҳои қадимӣ моро ба андеша кардан водор месозад. сомеёни арҷманд, шумо барномаи сайри оламро роҷеъ ба имкониятҳои сайёҳӣ ва маконҳои тарихии кишвари Миср шунидед. дар таҳия ва банду басти барнома саҳм доштанд муҳаррир ва масъули барнома Меҳрона Разолзода, коргардон Илҳом Кенҷаев. хайр, ҳамеша муваффақу комгор бошед.